дар тулури варзишгоҳи лужникии шаҳри Москваи Федератсияи Россия бо ташаббуси ташкилоти ҷамъиятии минтақавии Нур ва мусоидати сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия ба ифтихори ҷашни байналмилалии Наврӯз чорабинии бошукӯҳ доир гардид. Дар ҷашнгирии Наврӯзи байналмилалӣ намояндагони мақомоти давлатии Россия, корпуси дипломатӣ ва созмонҳои байналмилалӣ ва соити ахбори умма, инчунин ташкилоти ҷавонон аз минтақаҳои гуногуни Россия ширкат варзиданд. ҷамъомади идона бо суханонии сафири Тоҷикистон дар Россия Имомиддин Сатторов шурӯъ гардида зимни суханонии табрикотӣ ҳамватанон ва дигар сокинон аз кишварҳои ҳавзаи Наврӯзро бо оғози соли нави аҷдодӣ табрик гуфта, таманнои саломатии қавӣ, сарбаландӣ ва пойдории сулҳу шукуфоӣ намуд. Ба меҳмонони чорабинӣ намоишгоҳи ҳунарҳои мардумӣ аз ҷумла намунаи шоҳкориҳои ҳунармандони тоҷик, асбобҳои мусиқӣ ва либосҳои миллӣ пешкаш гардид. Ҳамчунин таомҳои миллии ҷашни тоҷикон, анъанаҳои асосии ҷашни Наврӯз, аз ҷумла рамзи асосии Наврӯз ҳафтсин ва ҳафтчин ба маъраз гузошта шуд. Зимнан мусобиқаҳои анъанавии варзишӣ ба ифтихори Наврӯз аз қабили волейбол байни дастаҳои мардона ва занона, куштингирӣ, тенниси рӯи миз ва дастхобонӣ ба чорабинӣ шукӯҳи хоса бахшид. Меҳмонон хусусан аз барномаи консертии базми наврӯзӣ таассуроти ҷолибу нек бардоштанд. Мусиқии ноби тоҷикӣ, оҳангҳои дилнишин ва рақсҳои зебои духтарони тоҷик ҳозиринро дар фазои зебогӣ ва пурнишоти Наврӯз қарор дод. Маҳмадалӣ Сафар, Хуршед Саид Аҳмад аз шаҳри Москваи Федератсияи Россия барои барномаи ахбор.